Салому алайкум дӯстони азиз, айни ҳол мо дар бозори Ҳоҷи Шариф ҳастем. Ози нарх навои симент, тахта, шифра пешкаши шумо мегардонем бародарои азиз. Радду карда намекунем бародаро. Чизе ки ҳаст ҳамин нарх наво, ҳамун нарх ҳай бародаро. Тамошо кунед, ҳаловат ба зинда бошед. Ина бародарои азиз 50ка. Чанда? 14 да 4,5. 50ка прас меган 14 да 4,5. 14 да 4,5. Чанд сум? 120 ҷои сумгризака 118 сомонӣ мешавад. Ина бародаро нав магия бори конкрет на ина тамошо кунед. Не чанда канака? Ё 20 да 4,5 ака. 20 да 4,5. Чанд сум? 160 сомонӣ ака. 160 сомонӣ. Хай бада хусоб мезанем то. О, ина. О даҳакана. Хайра диде 50га 120 сум 118 агар 24 бигирем мешидааст. Тамом. Дару. Чанда? 30ка. 27 да 14. 27 да 14. Чанд сум? Ё ака 77 сомон ака. 77 сомонӣ ина бародаро. Ама шаша не прӯзиш. О, шаш метран. Не шам метран ё. 18 50ка. Чанд сум? 18 150 сомон. 150 сомон дар бародар на ягон грам пурам надорад. Чотка. Мен бародар не. Она чама, на чорни. Ё шая чанда кани рабин? 12 чанд сум? 55 сум аст ина бародаро. Ичкали река? Ина река шашад корни. Чанд сум? Ё ака 26 сомон адам. Я дунаша 26 сомон. Ҳам барои тай андова мешавад, ҳам барои тай консар. Бачаҳо зан зада ин фақат ҳамин тахта ва шифр дора мех дора, дигар чизо надора бародаро. Бисёр одам мегӯяд бира симент таби юраби надора симент. Симентш дигар номра ин тахта фурӯш ай бародаро. Баҳуда беҳуда занг назанед. Ки жалоз шудааст бародаро. Ина нарх навора гуфте омадем. Инаи бо ака река 7 барои 4 мия. 2,5 ҳавси 7 барқами. 7 фаҳмиса ё? 2,5 ҳавси. 2,5 ҳавси. Чанд сум? Ё 30 сомон адам. Я донаш 30 сомон будааст короче. Бо ака рекаи барои качуфри аз 20. Барои фри аз 20 ака. 4,5 ба 4. 4,5 ба 4. Чанд сум донаш? 33 сомон адам. Я донаш 33 сомон барои шифра ё? О, барои шифра ака. Шифра аз 20 дай. Az 20 короче. 33 сум гуфтӣ? О, 33 сомон. Ина бародаро тамошо кунед. Мех дори ё? Не, мех надорам. Кам мех 12 сум. Я мазаям 20 така гуфтам тамом. Я 20. Аны бародар чиян ё? Барои чия? Лентус. Барои ҳол паталот. Чанд сум дуна ё ки? Дона 3 метраж 12 сомон аст. 3 метраж 12 сомон даст бародаро. 3 метраж 12 сомон. Барои лентус барои паталот. Я донаш 12 сомон. Се дроза кам нест короче. Зинда боше, саломат боше бародаро. Ҳашмо хоҳиш мекунем ки номри ҳамин тахта ва шифр фурӯш аст. Зинда боше. Шифри душанбе. Чанд сум шифр? 65 сомон. Гарантӣ доштааст. 65 сомон. Баъдам қадоми ҳаста ҳисоб мепарде ки бугӯ ки дастав зинда боше саломат. Доставкаш дора? Доставка надошта. Ҳоҷи Шариф доставка надошта бачаҳо. Ина 63 сомон. Ина бародаро каро чанд сум гуфти ака? 3700 доставка хати. 3700 сомон ва доставкаш хати. Чӯи чихеле ака? Чӯш? Ай чия? Чӯби сасна меган. Ин фақат ай сасна мекунира. Ина бародаро нига тамошо кунед чихе зурш кагай. Ин тағам 3700 сомонӣ доставкаш хати ина. Инҷа иншолло ки хеле одам мебарад. Ой я лаки дига до дапални терин тани меҳмонӣ шуд. Ина я лаки га мекунад. Я лаки дига бо мезанамаш. Ина бо лаки га мезадааст ина. Тамошо. Яъни хонада арӯсворӣ барандиш. О, ана. Ина ай дури ина тамошо шуд чанд қа калон. Чанда? Дурунш 3 ба 2. 3 ба 2 дурунш. Дурун 3 ба 2. Итариши 3 ба 2 мем 3 3 ба 2. Ина.
фасони зурай 3 сомон 700 сомонӣ 3700 сомонӣ мебарад дар дари хонат мемонад шит гап нест боз уд тегани астак бошан мебинем хай бу нархи ушан мебинем у сия зурш ами як да фасон сия ин е диемги ша 20 у сия уж зурай чанд сомай и 3000 3000 даст болонги шани ами нархи 3000 даст бефас ишани лак мекни 3000 даст чанд сомай даро иш 200 сум иш 220 сум иш 220 сум даст не иш 200 сум ин 200 чанда розиш як 80 дар 70 чӣ размере ки бугӣ тайёр мекунем як 80 дар 70 як 80 дар 80 ина тирзо ҳастанд як 20 дар 90 100 сум гуфти я 100 не и 200 сум 200 сум и 220 сум иш 220 сум даст иш сум барои баня вот валидам тирзо чи тирзо 250 сум 250 сум даст ина як 20 як 30 як 20 як 30 трезои фасон и бо хели размер буда я худаш акам тайёр меказ ҳамаш дар худаш ина иншоллоҳ ки ина бародаро устони айхи чӯ ҳама чиз хой дави кайсан ина тамошо кунед бозори ҳоҷи шариф номери хизака чанда ёка шогирд табти барои яке зак 93 гавза 406 406 81 81 48 номерои ами акам каравотфурӯш трезаву дар треза размер ами занг мезани ҳамаш иншоллоҳ раҳмон мекунад муомила мекунад зинда бошед ина дару ғарибие ки гап нест раҳмат ина номерошон бача бигире ҳис ғишти ҳисурай конкретно дастафкаш мекардааст якам уж 85 дирам ғишти ми сарбанда бо арзуни меказ бародаро тамошо кунед ина ғишт ахуя чанд қайбгӯ меёвату бо арзун меказ тимоз дора ки ҳаракат намегиред ина номерош маълумоти пурора ай худош гиретон бо беҳтар мешавад бародаро и фақат номерои ами ғиштфурӯшам бо дига аз симента занг назанем ва ин номер ина ина ғишти пухта чанд сомай мегуфти ин номеро ҳисор еш сарбанд еш сарбанд иш чанд сомай 85 дирам ғишти сарбанд иш як сомон муомила дора бо ин бозори хидмо ҳоҷи шариф дар шид бо 10000 даст ила номерош хона дастаф кардааст бародаро ин Туркменистон я тамошо кунед ғишти конкретно оваза прамо ями кам аз қати мебара хона да мемона як сомон бо муомила дора иш 85 дирам гузошти ина басафо баланд мехона ки ҳама нефурӯшиян ё не зинда боше саломат боше лайка фаромӯш накунед ина сименти конкретно наомагай чанд сомай гуфтӣ иш 46 иш 48 иш 46 сомай гиҷоя сименти ҷо ёвун 500 кадама ин ҳа 500 гана не 500 иш чанд сомай 48 иш 48 сом даст 48 сом иш 47 сом гуфтӣ 46 10 сомон зато не ки зура барам 10 сом ҳардаш як дига ҳар ҷага просто лингожа дига кагия о барои бачаҷон менай биги борка ҳайт кам кабута 5 тон чанди метиба 5 тон мезгарем бояд шудам я чи бо арзун я 46 бо арзун мешудад иншоллоҳ о бояд чи арзун мекунем 5 тон мигири я на умаге короче ин бозори ҳоҷи шариф айно зимин автомош тамошош кунед бачаҳо зинда бошед ра мошин тавиёро файрон